салом ба ҳама, боз як телеграм боти дигар барои пулкоркунӣ ва таври автоматӣ силка барои телеграм бот дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушоед, шумораам хел сайта нишон метавад. Дар ҷаза регистрироватсиро интихоб мекунем, номуно менависем, электронни почтамуно менависем, парола менависем, дар бари як робот галочкаро мемонем, регистрация аккаунта интихоб мекунем. Подтверждайте ваш аккаунт ва инҷа мо бояд аккаунтмонро подтверждат кунем. Дар электронни почтаи мо сообщение омагай, бояд ҳамун силкаро бикушем, аккаунтмон подтверждат мешавад. Ва ина электронни почтаи мо дар сообщение омад, электронни почтамо мекушам. Дар инҷа verify my аккаунта интихоб мекунам. Электронни почтаи мо подтверждат шид ва барои дар ҳамин сайт кор кардан, ҳамин сайта истифода бурдан продолжда интихоб мекунем. Дар баланси ма 800 энергия, 200 энергияша ма истифода бурдам. Як робот харидам. Барои робот харидан аз тарафи дасти чап се хаттара интихоб мекунем. Ма ин робота интихоб мекунем ва ина якум роботи ма кор кардиса, баъди 10 дақиқа пас 3 сент кор мекунад. поёнтар меоем запустить робота интихоб мекунем. Дар инҷа як робот 15 дақиқа кор мекунад ва 3 сент мода фоида меорад. Нархаш бошад 200 энергия. запуска интихоб мекунем ва мо робота мехарем. Роботи дигимонам кор мекунад. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Обновлениеро интихоб мекунем. Дар инҷа мо метавонем обновид кунем. Нархаш $8 ба ҷои 15 дақиқа 30 дақиқа кор мекунад. Яъне як баробар зиёд мешавад пулкоркунимон. Обновление интихоб мекунем. Агар пул дошта бошем, обновид мешавад. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Рефералро интихоб мекунем. Дар инҷа копи линка интихоб мекунем. Силкамонро копировать мекунем. дӯстонмонро роӣ мекунем ва ҳар касе ки ба силкаи мо регистратсия кунад, ҳар рӯзе ки ҳамин сайта истифода барад, мо 100 энергия кор мекунем ва агар ягон заданиеро ки иҷро кунад, бо 50% дига кор мекунем. аз тарафи дасти чап се хаттара интихоб мекунем. дар инҷа уровина интихоб мекунем. инҷа уровинои моро нишон метавад ва вақте мо регистратсия мекунем, уровини 0 даем, ду робот қадар камон мекунад. агар бихоҳем ки уровини 1 да бигзарем, мо бояд ки 4 та робот дошта бошем ва 3 кас ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад. агар уровини 2 да бихоҳем бигзарем, мо бояд 6 та робот дошта бошем ва 9 кас ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад. барои энергия кор кардан аз тарафи дасти чап се хаттара интихоб мекунем. инҷа энергияро интихоб мекунем. зарабатват энергияро интихоб мекунем. инҷа бозиёро нишон дагиҳай, мо бозиёро установка мекунем, бозӣ мекунем ва энергия кор мекунем. аз тарафи дасти рост бошад нишон додагиҳай ки кадом бозида чанд қадар энергия кор карда мешавад. ва дар инҷа 3-4 та сайтҳо ҳастанд. ҳамаи ҳамин сайтҳо бозиҳо, барномаҳо дорад, саволу ҷавобҳо дорад. метавонед дар ҳаминҷо энергия кор кунед ва бо осаи энергия робот бихаред. барои пуломона дар балансмон гузарондан ма ин робота интихоб мекунем. ина роботи ма 3 сент кор кардак. сабира хода интихоб мекунем ва ина 3 сент дар баланси мо гузаштааст. барои пуломона дар кашлокҳо гирифтан дар баланси худмон дар экран зер мекунем. баланси ма дар ҳозир 3 сентай, минималкаш бошад $1 ва поёнда бошад 3x нишон дагиҳай. мо метавонем пуломона дар кашлоки 3x, Dogecoin, Litecoin, Binance, Solana, Bitcoin Cash ва Bitcoin бигирем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.